ассалому алейкум тамошобинони азиз, умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир мехоҳам барои шумо як гили хушрӯро нишон диҳам. Ино бори наванд, бори беҳад бори хушрӯ, ина сангои сваровски задагӣ. Агар дар хотир дошта бошед, ҳамин нусха паплинои 500 сомонаи туркӣ буд. ҳозир боша анамихе нусхаи доингиш омадай. И бор омада буд, ростига успед намекардем ира видео кардан, дарав тамом мешид. Ина ҳозир бо бисёртар омадай. ҳозир ранги видеои мо мешава распродажа. Анами нусхо 170 сомонӣ. Ино 200 сомонӣ будан. ҳозир боша 170 сомонӣ. Яъни чи да видео чи чизе ки ман нишон метам имрӯз, чи паплине нишон метам 170 сомон. Ина ай тигр дурангай. Якум рангаш, дуюм рангаш. Инчунин анамишам 170. Инам ами нарх буд. Инам 170 сомон. Инаш чи? Ина ишам ҳамахе 200 видео када будем. ҳозир 170 сомон. Яктаи дутаи мондага 170 сомон распродажа. Баданай гилои беҳтарин, гилои хушрӯ. Инора марзон кардиан. Марҳамат, дер намонед. Инҷа айнаи доинги фасони хушрӯ. 170 як либосуш. Касе опт мегира, бо арзон мешава. Ина бине, чихе гули хушрӯ. Гули фасон, гули хушрӯ. Ана бо кадомай распродажатон? Гулша бине. Ана и тиграм, тигри зардам. Инами нарх 170. Санги сваровски дора. Диде? ҳозир ҷада бояд ду чизи дигаам ҳаста, як ду материали дигаям ваям нишон метим. Наям 170. Доинги фасон. Нишон тиед? Ина бине чихе хушрӯам. Ба хотири ид ино арзон шудагиай. Инаи лёнай бо лёно 220 сум буд ҳамин санг. ҳозир боша 170 сомон. Ай бо доред агар ки чанд та заказ кунам? Ана бине. Ана гилмайда, лёни гилмайда. Лён хушрӯвай материалш бинем хеле пахтаги тоза. Ана ишам распродажа. Иам қимат буд. Паплини дубайски меган. Ана ми намуда. На 170. бо ҳаста гонта. Ина миҷадам ба фикрам ҳаста. Ана и намудай. Распродажа 170. Ана и тамом шуда буд, бо омадай. Ина ҳозир распродажа 170. лёнай диде. Ира я видеода 200 чанд гуфтагем, 220 ба фикрам гуфтагем. хулоса ҳозир 170 дида. Дер намонед, нависед. Ана миёра метавонед бо нархи 170 харидорӣ кунед бо анами санги дили ҷигар. Амин нусхакати. Ана ишам хушрӯай. Гули комбахтияй. Диде? Айдур ранги комбахт метова. Яма михе 170. Бо боша ягон материали дигарам нишон тиед ки интихобшон бисёртар шава подписчикора. Ба ҳазур интихоб кунам. Ина тамошобинони азиз, и охироншай, и беҳад гули фасон. Ина марҳамат. Агар дар кор боша 170 сомон. Ба хотири ид. Каседа дар кора нависа. Боқи саломат бошед. Хайр. 170 динамино.